ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо намчунин квартираҳои фурӯшии хонаҳо, заминҳо, мошинҳо, ягон техника, ягон реклама дошта бошед, маҳрамат сурат маълумот шуда дар ватсап имои моро кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Хӯросон, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар, Рӯдакӣ ва Адатисор, аз ноҳияи Тоҷикистон Обшим ҳастад ва квартираҳои фурӯшам аз территорияи Душанбе пойтахт ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед, ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 169 сомонӣ. навора сар мек то охираш тамошо кунед. маҳрамат рафтем. дӯстони азиз, пешаи наворо сар кардан якта реклама дорем, ки ба шумо мерасонем кор барои занҳои хонашин, яъне ки занҳои хонашинро ба компанияи Фабрилик ба кор даъват мекунем. кор дар хона тариқи телефон онлайн, яъне ки дар компанияи Фабрилик. шумо метавонед ки аз назди фарзандаи худатон, аз назди кӯдаконатон, мисол дар компанияи Фабрилик шумо кор кунед. шумо аз хона ягон ҷо намебуред, яъне ки ягон ҷо намеравед, метавонед ки фақат тариқи телефон аз ҳамон хона, аз назди фарзандатон дар компанияи Фабрилик кор кунед. оили ки хеле хуб дорад ва оили ки олӣ ҳастад, ки тариқи телефон дар компанияи Фабрилики ба шумо хеле вариантҳои хуба мисол омода кардааст. ин ҳамин рақамҳода шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. дар ин рақамҳошонам ватсап пайваст дорад. маълумотҳои пурра ва аниқташа тариқи ҳамин телефон мегирен. як апашка ҳаст, ки ба шумо фаҳмода метиҳад. кор танҳо барои занҳо, яъне ки барои духтарҳо, апоҳо, фақат барои зан. дар компанияи Фабрилик марҳамат хеле вариантҳои хуб ҳастанд, ки метавонед ки шумо аз хона кор кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. аз ноҳияи Хӯросон, деҳаи Раисовет гуфтагӣ аст соҳибшон. аз роҳи Душанбе Қурған камтар дарунтар аст, ки бениҳоят ҷои хуб дае. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 14 хона кардагӣ тайёр, як калидор, кухни, аловхона, ванна, ошхона, гирди хонаҳо маҳкам, даруни хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, беруншам ремонт кардагиае. главни обсвет дорад ва дарахтҳои наводиҳонам шинондагӣ ҳастад. обшим 14 хона бо калидораш, кухни, аловхона ҳама чӣ обшим дорад. нархи хона мегӯяд бо маслиҳат фурӯхта мешавад. кадоме ки мехарам мегӯяд омада аз пеш бинад, маслиҳат карда мефурӯшем. чӣ хеле гуфтам, боз такрор мекунам, нархи хона бо маслиҳат. шумо занг мезанед, ба шумо фаҳмода метиҳад, ки аз ҳама хубаш рафта аз пеш мебинед. ин ҳамин рақамҳо ҳастанд. мегафон позитсияни кор мекунад ба кадомтон, ки аз ноҳияи Хӯросон, деҳаи Раисовет хона дар кор бошад, бениҳоят вариантҳои хуб ҳастанд. маҳрамат бештар маълумотҳои пурра аз рақамҳои поён буда. дуюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст, дӯстон, ки бо нархи арзон аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, селхоз техника. як хонага квартира аст, ки ду хонагаш кадаган дар дуюм ошина қарор дорад. 33 квадрати метр. бо свет таъмин аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. дуруни хонаҳо ремонт кардагӣ аст. главни обсвет бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. нархи хона бениҳоят арзон аст, ки чӣ хеле ки шумо дар комментария бисёр хоҳиш мекарданд квартираҳои арзон аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ. ина ба шумо варианти хуб аст, ки соҳибшонда сарошра сум накунад. ҳамагӣ бо нархи 115 000 сом. боз камтар дига мегӯяд арзонам мекунем, срочно мегӯяд пул дар кунад. ин ҳамин рақамҳошон ҳастанд. мегафон кор мекунад. пасе дар ҳамин рақамҳошон занг занед, бештар маълумотша гиред. боз такрор мекунам, ки 115 000 сомони квартира, як хонага, ду хонага кадагиае. тайёр аст, медоред фақат зиндагӣ мекунӣ. хоб, марҳамат занг занед ва кадомтон агар ягон квартираи фурӯшӣ, хона, мошин, замин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марҳамат сурат маълумотша дар ватсап имои моро кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкотонам фаромӯш накунед ва силикаи навора дар ватсап имо чиз доред, поделисаш кунед. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст, дӯстон. инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт тарафҳои Испечак гуфтагӣ аст соҳибшон. Испечак ягай дуа инаша гуфтагӣ нест, фақат тарафи Испечак наздикиҳои масҷид. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки
3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки як ошхона баня хай даруни хонаро аз сураташ нест не ки мисол ремонт дорам мегӯяд намедонам чӣ хел тайёр бошад. главни обсвет ҳаст ошхона баня ва 3 дар хона хоб бой хадга шебен сангам хел чизам дорад. дастрошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи 170,000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. вариантҳои алишам ҳаст метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед не ки нагуфтам ки ба чӣ вариантҳои худтона мегӯяд пешниҳод кунед яъне ки бо телефон маслиҳат мекунем. дар тирезаҳои нав часпондагӣ аст. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафоншон аст кор мекунад кадоми шумо ки мехарен қатшон занг зад суҳбат карда мисол бештар маълумотча гирен марамад. дӯстони азиз шумо дам агар чунин рекламаҳои заминҳо хонаҳо мошинҳо ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марамад сурат ва маълумот шуро кунед мо фурӯшда мегузорем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон аз территорияи шаҳри турсунзода аст ки яъне регарда ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки як дар хона кардагӣ тайёр ки як ҳоҷатхона як ҳаммом як ошхона дорад. асосан замин мегӯяд фурӯхта мешавад хай бо хонаам временкаам хел обшин хонаам дошта гирдаш маҳкам обсведаста дастрошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи 90,000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. дар комментария шумо хоҳиш кардем ки аз территорияи регар яъне ки турсунзода мо хонаи арзон пешкаштон кардем ина ҳамин қадар арзон ёфтем баҳри шумо омода кардем. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳошон астага тисел бештар маълумотча гирен. нархи хона 90,000 сомонӣ аст ки арзон аст аинда дигар арзон аз ин территория намеояд. марамад бештар маълумотча гирен. дӯстони азиз бор намуде ки чӣ хеле ки хона ки мехаред дар комментария нависед мо гуфтагиҳои шуморо хонаотона аз видеои оянда пешкаштон мекунем. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон аз территорияи душанбе аст ки дар райони шомансур шаҳри душанбе дар наздикии бозори ховарон гуфтагӣ аст ва шомансур рӯпарои бозори ховарон як хонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад 47 квадрати метр бо обсвет таъмини аст ошхона ҳоҷатхона ҳаммом кухни дорад ки ремонтҳои замонавӣ кардагӣ главни мега 24 соат мега об дорад ва свечам ҳаст. хоб духонагам мегӯяд карда мешавад ки як хонага духонага мегӯяд када метониша дастрошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи 290,000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. 290 хай бо муомила ва савдош дар назди ҳамин квартира. ин анашам рақамошон аст мегафон кор мекунад ба кадомтон ки лозим аст бештар маълумотча гирен. аз шумо хоҳиш дорем ки ҳамин программи VPN скачат карда навораи моро тамошо кунед ва лайктон дар надорем гузоред чӣ хонае ки лозим аст дар комментария нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. то охира навора тамошо кунед дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар тарафҳои лиманарни гуфтагӣ аст соҳибшон кадоме ки намефаҳмад дигар маълумотча мегирад. ноҳияи ёвон воқеъ дар деҳаи метефе кардагӣ аст ва лиманарни ҳамагӣ 4 сотиқ замин дорад ки 2 дар хонаи временка кардагӣ тайёр ки як ошхона баня кухни дорад. главни обсветш аст гирдаш маҳкам хоб 2 дар хонаи временка тайёр аст ки барои зиндагӣ боз як кам аз дигар санг хок қума мехе чиё дорад. гирди хона полни худ маҳкам карда мондагӣ дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 75,000 сомонӣ ки нархи бениҳоят арзон аст. дар комментария шумо бисёр хоҳиш мекардем ки аз территорияи ваҳдат ёвон ҳамин тарафҳо мисол хонаҳои арзон монем ина ба шумо хонаи арзон қатшон занг занед суҳбат кунед ва бо ҳамирам арзон карда гирен. агар имконият дошта бошед ҳамин программи VPN аз Play Market скачат карда баъд навораи моро тамошо кунед барои мо хела ҳамин чиз муҳима раҳмат барои дастгиритон. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои 9 километр гуфтагӣ аст соҳибшон шаҳри душанбе болотар аз 9 километр ҳамагӣ 4 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки як калидор ошхона баня кухни дорад. дарахтони мевадиҳандаи навниҳол гирдаш маҳкам ва даруни хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ аст ҳам берун ҳам дарунаш ремонтҳои нав хонаи навсохт 3 дар хонаи тайёр ки бо ошхона баняш кати дорад. дастрошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи
200,000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. ин ҳами рақамошро мегафон ҳастай кор мекунад. ба кадоми то ки дар кор ҳастай занг зада пурсен. боз такрор мекунад ки нархи хона 200,000 сомонӣ одамоне ки наличӣ мегирад арзонтарам мешавад. дӯстони азиз, шумо дам агар ягон намуд рекламаи ягон маҳсулота, ягон фирма, ягон мисол хона, замина, чизе ки барои фурӯхтан набошад, маромат сурат маълумотшо рекунед, мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. дар имрӯза наворум ҳамин хона пешкаш кардам ки мо пешкаши шумо кардам видео кардем. дӯстони азиз, яъне ки бо хайр пага видеои нав мебарад иншоалло то видеои оянда.